салом бинандагони хабартиҷӣ. Сарфи назар аз он аст ки мақомоти Федератсияи Русия аз 21 сентябр парвозҳои содиротро лағв карданд. Тоҷикистон рӯйхати шаҳрвандонеро ки мехоҳанд ба ватан баргарданд идома медиҳад. Сафири Тоҷикистон дар Федератсияи Россия пешниҳод мекунад ки сафарро мавқуф гузоред то кушода шудани марз ва пас шудани эпидемияи коронавирус мунтазир бошед. Ҳамин тариқ ҳоло дар рафтан ҳеҷ мушкилӣ вуҷуд надорад. Аммо азбаски вазъи сирояти коронавирус дар саросари ҷаҳон душвор аст, бозгашт ба Тоҷикистон ба назар ба як сафари яктарафа менамояд, ки ба қаламравии Русия ворид шуданро иҷозат медиҳад. Вуруд аз Тоҷикистон барои донишҷӯёне ки дар муассисаҳои таълимии Русия номнавист шуданд ё таҳсил мекунанд боз аст. Барои гирифтани иҷозати вуруд донишҷӯён бояд дар маркази барномаҳои байналмилалии Вазорати маорифи Русия номи худро сабт кунанд. Ғайр аз ин ба донишҷӯён ҳуқуқи кор дар Федератсияи Русия дода мешавад. Инчунин вуруд ба шаҳрвандоне ки бо сабабҳои тиббӣ дар Русия ба табобат ниёз доранд иҷозат дода мешавад. Ки иҷозаи вуруд ба Русия барои ҳамин одамое ки ҳастанд, чӣ хеле ки мо гуфтем, онҳо метавонанд ба ин тариқ метавонед биёед ба Русия. Шумо метавонед справка гиред аз больница ва пешниҳод мекунед дар аэропорт. Ман бо больница рафта истодам. Тамом шуморо вуруд мешавед ва мебиёед кори худро давом медиҳед. Намедонам дар куҷое ки кор мекунед, кор больница намеравед, справкаи амоми духтур як 50 сомон 100 сомон дода мегиред. Тамом инҷа меоед кор кардан мегиред. Ягон ташвиш накашед. Шаҳрвандони Тоҷикистон барои бозгашт ба ватани худ бояд маълумотномаи тиббӣ натиҷаи манфии ташхиси ПГР барои сирояти коронавирусро дошта бошанд. Яъне ин справкае ки мегиред аз больница ва шумо барои ташхиси ин барои аэропорт шумо бояд дар он ҷо бошед ва ин справкаро нишон медиҳед. На дертар аз 4 рӯз бошад ки вуруд ба кишвар дода шудааст. Кӯдакони то 3 сола аз пешниҳоди шаҳватнома озод карда мешаванд. Аксари воридшавандагон таҳти карантини таъмими 2-ҳафтаина қарор доранд. Яъне шумо 2 ҳафта дар хона меистед. Вуруд ба шаҳрвандони Русия иҷозат дода мешавад бо мақсади табобат барои ташрифи якдафаина ба хешовандони наздики бемор ки ба нигаҳбин ниёз доранд, волидайн, фарзандхондагон ва васиён ба парасторон. Онҳо метавонанд шаҳодатномаи таваллуди кӯдак агар ӯ дар Русия набошад ё шаҳодатномаи ақди никоҳро талаб кунад. Агар ҳамсар дар Русия набошад, барои муттаҳидсозии оила, агар ҳамсарон, волидон, фарзандон дар хориҷа зиндагӣ кунанд, барои даромади якдафаина вобаста ба иҷрои фаъолияти меҳнатӣ ва барои таҳсил метавонанд шартномаи меҳнатӣ ё таҳсилотро талаб кунанд. Дар марз онҳо метавонанд ҳуҷҷатҳои тақсидкунандаи мақсади омадан бипурсанд. Барои онҳо омода бошед. ва дӯстони азиз, ин буд видеои мо. Шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед дар комментария. мо шумо чӣ хеле ки медонем, Русия ин ҳамин ситуатсие ки мо ҳолон дорем, ин метавонад дӯстони азиз январ, феврал то баҳори ин сола давом хоҳад дошт. Гарчунин ин дуюмбора авҷи